дӯстони азиз, салом ба ҳамаи шумо ва шумо метавонед ки имсол ҳаҷи умра кунед. Ба ҳамин хотир ҳамаи шуморо даъват мекунам аз шаҳри Екатеринбург ё аз Москва ба ҳаҷ рафтан. Нафароне ки бисёр хоҳиш доранд ва ҳуҷҷатҳои русӣ надоранд, марҳамат ба ҳамин номерҳо занг занед, бисёртар ба шумо мефаҳмонанд чӣ хел осон ва хубтар, осонтар, арзонтар ба ҳаҷ рафтан дар кор. дӯстони азиз, мо рӯзи дуюм худо хоҳад аз шаҳри Екатеринбург мебироем. Рӯзи чорум сафар дорем бо наворҳои беҳтарин. Ки мо куҷо мерем? Мо асосан тасмим гирифтем ки ҳаҷи умра равем, насиб боша, ҳамаро як бибинем, хабар гирем, ёд бигирем. Баъд насиб боша ҳаҷи фарзӣ, худо розӣ боша, бо ҳаҷи фарзӣ мерем иншоалло насиб. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ҳаҷи умра равед бо нархи арзон ва ба осонӣ. Баъдан бо шумо ҳам ранги мо тайёр шудед, метавонед ҳаҷи фарзӣ равед. Агар шумо имконият надошта бошед ба ҳаҷи фарзӣ, ҳаҷи умра равед. Инаш ҳам як беҳтарин шанс аст бигем. Аз даст натиҳед ин шансҳоро. дӯстони азиз, агар шумо имконият дошта бошед, аз касе қарздор набошед, шарту шароитон расад, марҳамат ба номерҳое ки мо дар болои экран гузоштем занг занед, маълумотҳои пурраро аз ин бародар гиред. мо кӯшиш мекунем ки дар рафти ин сафар иншоалло тамоми нозукиёша, тамоми ҷойҳои зебора, тамоми тарзи рафтор ва тарзи ҳаҷ кардана ба шумо нишон медиҳем. хоҳиш дошта бошед, даромада тамошо кунед. Агар надошта бошед, таваккали ҳаматон ба худо. Дар канали мо ҳамаи наворҳо гузошта мешавад ба хотире ки дӯстони азиз, шумо якчи баҳравар шавед. тамоми гӯшаву канори ютуба наворҳо гирифта шудааст. Бо забони тоҷикӣ, бо забони тоҷикӣ гуфти гапо таҳтулафзӣ мегем, видеоҳо гирифта шудааст. Акнун видеоҳои гуногун, акнун видеое ки дар бораи ҳаҷ аст, иншоалло шояд ки дар ютуб ба пуррагӣ набошад, шояд ки бошад, мо аллакай оли надидем, инқадр кофтем надидем. Акнун ба пуррагӣ бо забони тоҷикӣ, таҳтулафзӣ, варваризм, яъне забони русиро дабавид мекунем, забони тоҷикӣ, яъне сода, озодона наворбардорӣ мекунем, ба шумо нишон медиҳем. агар нафароне ки мехоҳанд ки дар ҳақиқат ба забони тоҷикӣ адабӣ гап занем ё ки наворҳоро тамошо кунед, пас ба радиои Озода роед ва дигар телевизиони Сафина тамошо кунед, телевизиони Тоҷикистон тамошо кунед, Баҳористон тамошо кунед ва Рафаэло тамошо кунед ва ғайраҳо. Аммо мо бошем бояд тарзи озодона суҳбат кунем ки ҳама моро фаҳманд. Барое ки бисёр нафарон аз солҳои чандин солҳо аз Тоҷикистон баромаданд, аммо забони тоҷикиро ба пуррагӣ адабиятшро намедонанд. Ба ҳамин хотир мо бояд тарзи гап занем ки чандин фоизи Ӯзбекистон бо забони тоҷикӣ гап мезанад. Самарқанду Бухоро, ҳатто ҳаст дар Ташкент ҳам ҳаста бисёр тоҷикҳо, Ғиҷдивон, Сурхандарё тоҷикҳо ҳаста ва тоҷикҳои худмон ҳаста ки дар худи Тоҷикистон ба забони тоҷикӣ гап зана метавонанд. Ҷиргатолда, мақсадиё Регарда, худам шоҳид будам ки Регар рафтам, кам ба забони тоҷикӣ гап мезанем, бисёртар ба забони ӯзбекӣ. Мо кӯшиш мекунем ки ҳатто дар бораи ҳаҷ ба забони ӯзбекӣ гап занем, ба забони русӣ гап занем, ба забони арабӣ гап занем, ба англисӣ гап занем, ба тамоми забонҳо гап занем ки бародарони мо ҳатто баъзеаш дар Америка, дар Германия забони тоҷикиро фикр мекунем ки аллакай давно истифода намебаранд. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо кӯшиши ғайрати мо ҳамин ҳаст ки мо кӯшиш мекунем бо забони умуми халқӣ, агар як забони дигар бирорем, яъне забони сода, озодона, гуфтиам гапо спокойна,
на дод мезанем, на як каса насиҳат мекунем, на як каса ҷавр мегем, на як каса гапу ғайбат мекунем. Кӯшиш мекунем ки ҳамин чизо дар байн набошад. Баъдан ин сафари мо ҳамчун туристический аст, ба хотире ки бародарони мо мехоҳанд ки ва орзу доранд ки шахсан вақте ки мара пурсиданд ки бародар чӣ байқа кам меравад 14 рӯз, ман гуфтам ки 1 рӯз бошад, шукронаи худованд агар насиб гарданд 1 рӯз барои ман бас аст. 1 рӯзаш барои ҳамин бародаро, ҳамаи наворо мо барои бародаре ки желание доранд, мехоҳанд, орзу доранд, барои ҳаво навобардорӣ мекунам, пешниҳоди шумо мекунам. Есть как-то памятник в телефон? Да, есть. Какой гигабайт вам? 16, наверное. Ба он бародарое ки бисёр орзу доранд ва дасташон намерасад ки ба ҳаҷ раванд, ба ҳаҷи фарзӣ. Имконият ҳаст ки бо ин воситаи тур, ин тур чӣ хел ҳисоб мешавад? Шумо дар виза мехара, гостиница мехара, маънои тур чи аст? Баъдан бо ман шуморо мефаҳмонам. ҳам бародарое ки орзу доранд ки раванд, аммо рафта наметавонанд, хатя ба гуфтиам гапо, хатя ба тамошо кунанд ки ҳаҷ дар куҷо аст, чӣ гуна ҳаст, чӣ хел ҳаҷ карданд дар кор, дар ҳаҷ киёро мебинӣ, чиёро мебинӣ, чӣ дар кора, бояд чӣ бигирӣ ҳамроҳи худ. Ба ҳамон хотир агар ба шумо писанд ояд, мо кӯшиш мекунем наворҳои беҳтарин. Ин саҳар вақте ки ман аз хона баромадам, дар лифт як бародармон буд, иншоалло ки бародар муъмин мусулмон, ба мо гуфт ки бародар ҳаҷ рафтӣ, ҳамин бозорша наворбардорӣ кӯ, чӣ хел ай куҷо таспеҳ мехаранд. Баъдан ҳамун Маккара чоркунҷа ҳаст ку, хонаи худо, масҷиди Алҳарам, ҳамҷара наворбардорӣ кӯ. Шумо ҳам метавонед дар комментария нависед ки мо куҷора наворбардорӣ кунем ва чӣ хел наворбардорӣ кунем. Ва шумо тарафдори ҳамин навор ҳастед, ҳамин видео ҳастед, нестед, фикри ақидатона дар поён нависед. Барое ки ман вақте ки ютуб даромадам, тамошо кардам, беҳад наворҳои дар бораи ҳаҷ бисёр аст, ягонта ба забони тоҷикӣ нест. Ба забони тоҷикӣ тамоман бигем наворҳо нест. То, што нест дар кавычка мегем, ба пуррагӣ нест. Ана бинед ба забони русӣ, мақсад ба забони англисӣ, ба забони дигар забонҳо ба пуррагӣ наворбардорӣ кардия ки инаи ҷамъ медем, мақсад оби замзама, ҳамин сурара мехӯред иншоалло, оби замзама мехӯред, ё ки 3 круг медавед, тавоф мекунед, 7 круг медавед, 3 круг давидан об мехӯред, боз медавед, 7 круг ки давидед намоз мехӯред. Ҳамаи ҳамин ба забонои дигар забонҳо ҳаст, ба забони тоҷикӣ нест. Агар шумо хай желание дошта бошед, комментарияда нависед, мо албатта кӯшиш мекунем ки ҳамин хел ба пуррагӣ наворбардорӣ кунем. Ва ин туре ки ба мо, иншоалло ки ин туре ки моро дастгирӣ кардааст, ин тури мусулмонӣ аст аз шаҳри Екатеринбург. Мо аз Москва парвоз мекунем, визаву билетро аз шаҳри Екатеринбург гирифтем. Иншоалло ки тамоми рафтори ҳоҷиёро наворбардорӣ мекунем, тамоми рафтори мардума, тамоми мисол тиҷорат савдогарое ки чизе ки мефурӯшанд ва ёро наворбардорӣ мекунем дар бозорҳо, баъд дар ресторанҳошон тарзи хӯрдан, тарзи чиҳо мехӯранд, чӣ ҳаст бисёртар, чӣ истифода мебаранд. Аз гуфти мардам ва аз гуфти модарам ки дар ҳаҷ бисёртар бринҷа даво медӯшонанд, дар болош як акарачка мемонанд, акарачка яъне линги мирғ мемонанд, меоранд, метиҳанд, та мехӯрӣ. Шахсан ман нағз мебинам, на дар ҳаёт ҳамин гӯшти мирға ҳамин кӯдакӣ нағз медидам ва гӯшти хай гӯспанда. Дигар гӯшторам нағз мебинам, хай бисёртар ино барои ман нағзтар, хубтарам ва гӯшти харгӯша. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, пешаи ҳаҷ рафтан ман тамоми намуди гӯшту чиз гуфти гапҳо мехӯрдам. Калмар, мақсад краб, рак, ҳамаи меёра ман мехӯрдам. Иншоалло ки худо хоҳад аз ҳаҷ иншоалло худованд бирем, ҳаҷ бирасем, биёем. Мо кӯшиш мекунем ки ҳар он чизе ки дар об аст, ҳамаи он чизоро ба фикрам хӯрдан мумкин нест. Бо баъзе одамо мегӯянд ки ҳар он чизе ки дар об аст ҳалол аст. Не, ҳамон чизе ки монанди павук аст, монанди ҷондор аст, монанди ҳамин каждум аст, як бор аз олимо пурсед ки мумкин ҳаст ё не. Аз ман не, ман ба шуморо олим не бародаро,
ма олим нестам, ма як омиам. дар бораи симкарта маро пурсед. Ман барои симкарта ман медонам. Дар бораи симкарта пурсед. Не ки дар бораи дини ислом, дар бораи ҳаҷ, дар бораи дигар чизо ҳамин нафароне ки медонанд, рафтанд, диданд, ҳаморо пурсед. Ман дар ширкати билайн шаҳри Екатеринбург, билайн, Мегафон, Теле2 Матиф кор мекунам. Марҳамат, дар бораи симкарта маро пурсед. Ман медонам ана дар бораи мулокӣ, дар бораи дини ислом, дар бораи касеро дуо хондан, дар бораи чӣ тавр намоз хондан, инҳошо аз ман напурсед. Ма дар кӯдакӣ ҳамон қае ки ёдам додан ҳамон қа медонам. Имрӯз ки худованд барои ман шанс додааст, ман ин шанса гапҳо пропускат намекунам, ай даст наметиҳам. Мерам ҳаҷ. Иншоалло худо розӣ шавад бо мерам, худо розӣ шавад бо мерам. Қувватам расад, имконият расад, бо шумо дастгирӣ кунед. Иншоалло ки мерам. Ман шукронаи худо агар дар як сол 2-3 бор агар шанс шава мерам. Кӯшиш мекунам ки агар тонам бо ягон каса қатъи барам. Беҳтарин кор аст ки як ҷо меравӣ ҳамроҳи худ як каса мебарӣ. Агар бо хонаи худо як каса қатъит барӣ, беҳтарин мешавад. Барои дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ягон каса қатъитон баред ё хоҳед худи шумо равед, пас номерҳое ки мемонем дар болои экран, занг занед, маълумот гиред, пурсед. Гапа бисёртар мекунем иншоалло дар ин навор, ки мо ин саҳар барвақттар омадем ба кор ки бо ҳамроҳи шумо ҳамсӯҳбат шавем. Дӯстони азиз, бисёр иншоалло ки ман боварӣ дорам ки мепурсед ки чӣ хел шуд ки шумо ҳаҷ раҳ кашидед, чӣ хел шуд дар ниятон буд, ё ки план доштед, ё орзу доштед. Дар ҳақиқат ҳамина ман гуфтанем ки ман орзу доштам. Ман боварӣ дорам ки шумо ҳам орзу доред дар дилтон, аз кӯдакитон. Дар ҳақиқат вақте ки мо мусулмон таваллуд мешавем, алҳамдулиллоҳ, дар дилмон орзу дорем ки ба ҳаҷ равем. Мисли бобомон, мисли бобокалонмон, мисли падаромон, мисли апаву хворон, мисли бародаромон, мисли ҳамсоямон. Баъдан фарзӣ дар рости гап ҳаракат кардам, худо розӣ нашид, ҳатто рафтам паспорт рафтам пулам гуфти гапҳо ҳамаш тайёр буд, худо розӣ нашид, натонистам рафтам. Як рӯз бародарам гуфт ки бародар 6 дар инҷа вақти зимистон аст, ҳама ҳаҷ рафтестай, чӣ қарор шудааст? Гуфтам мерам. Пеш аз ин ҳар рӯз дар хона оилам мегуфт, ту фақат ният дорӣ ба як ҷо сафар кунӣ, фақат ту ният дорӣ ки як ҷо равӣ бинӣ. Дар ҳақиқат ман Таиланд, Вьетнам, Китай, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон рафтанӣ будам ҳамин сезон, ҳамин сол зимистон, пеш аз зимистон даже. Баъдан хеле бисёр мегуфтам. Баъд вақте ки бародарам ин гап гуфт, аллакай мегам гуфт второе чувство, мегам второй шанс, мегам ҳамин пайдо шид. Желание уже дуюм бора, сеюм бора зиёд шид. Мерам гуфтам. Баъд ёфтем ҳамин бародарое ки дар инҷа кор мекунанд, мардума ҳаҷ мебаранд, меёранд. Занг задем, пурсидем, 2-3 нафар аст. Нархи навошро, бо ки ҳамсӯҳбат шидана, чанд пул буданша, чӣ хел рафтанша, ҳамаша номерҳое ки дар поён менависем, занг занем, пурсем. Фақат ман метавонам ки бигӯм ки чӣ харидам ҳамроҳи худ, ман чӣ гирифтам. Ва наворҳои ояндада кӯшиш мекунам ки нишон диҳам. Ҳар як чизе ки мо мегирем дар бар, ҳар як чизе ки мо мехӯрем, ҳар транспорте ки мо сувор мешавем, ҳама инҳоро ман ба шумо нишон медиҳам. Худо хоҳад. ҳамроҳи худ мо чӣ гирифтем, беҳтараш дар наворҳо тамошо кунем, хубтар мешавад. ҳамин хеле камтарак маълумот медиҳем. аввалинаш фонаре гирифтем барои равшанӣ. бисёр метавонед шумо вақте ки гостиница рафтем, шумо гостиница ҷока сумукотон амонед, метавонед дар гостиница тамоман хоб наред. ҳаҷ рафтем, иншоалло ки ҷои мақсад истироҳат дар намоз аст, не ки дар гостиница. Фонарик мегиред, шав кишид, дар кор мешаванд.
ҷои намоз, тасбеҳ, ино обязательно. Ҳамроҳи худ агар аз ҳамин хона агар дошта бошед, ягон вай надорад. Шумо вақте аҷа бурдем, бо метавонем ҷа ягон касда цена, аҷа нав гирифта биёед. Ана боз чи? Ана хеле попшиё. Дидед? Барои ҳаҷ ана хеле попшиё дар корай. Ана даран шади массаж дорад. Ана и барои чия? Вақте ки шумо меред, дар ҳақиқат бисёртон якум бор рафтагем, постоянно дапотон наскиай, постоянно наски доред, постоянно шумо туфли доред, тоза мегардед, потон нозукай, ба замин потон монда намерен, мақсад ки полиш намерен. Дар ҳаҷ ки рафтем бисёртар полиш мегардем. Фаҳмо? Полиш мегардем ба болои санду қулуқу ҳамаи чи хасу хушук мегардед. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, барое ки шумо рафта як ҳафта гашта ҳафтаи дуюм дар гостиница хоб наред, мана хел попшиё гиред. Боз ман мегӯям ки ин кадомаш хуб аст ва кадомаш хуб нест. Дандон не обязательно, может лиси боша, унҷа намелешпем. Барои кӯҳ буромадан камтар дар кортон мешавад. Баъдан главни кожа боша, кожаи тоза. Инам хеле агар кожаам боша ко анами дарна шад дидем валвалайда. Анам хеле набоша. Агар хеле боша ко шуморо ғам мета, арақ мекуна пото. Анамиҷашам кожа боша. Ами кожа ко дарни кожа хеле пашмака. Ҳам хеле боша. Ортопедически бигирен ба фоидаи худтон нагирен ва ягон ҷои чӣ надорад. Яктам хеле боша чиста кожа потон арақ накунад. шахсан ман ҳамина дар Екатеринбург сезон нест ёфтам қинай. И буд, ина мешавад. Ира ман дар ин ҷои кор мепӯшам. Оли хона да гирифтам дар сумка, иншоалло ки пеши рафтан нишонтон медиҳам. Ана дӯстони азиз, беҳад попши хуб анаминай. Барои чӣ? Раст. Бароварди, торат карди, пӯшидӣ. Дар чӣ рафти? Салом алейкум. Салом алейкум. Чақа бемаданияте? Созу тинзи, самату зулу. Мешарам. Охир барои ҳаҷ рафтан бисёр одамо ҳар хел тапчика мегиранд. Ман нишон додам ки ҳам хел дар корай. Барои торат кардан вақти торат мекунӣ, ку ман торат мекунӣ мисол. Аста ихе мекунӣ мепӯшӣ маҳкамак. Мерай. Бисёр мегарди и айпод мепара агар қафоак надошта боша. Барои ҳамон қа мегӯям. Шумоам як чиза нафаҳмида дар гапи бемаъне мегӯям.